санаи 22 августи соли равон дар анҷумани иттифоқҳои касабаи мустақили тоҷикистон ба мансаби президенти ҷумҳурии тоҷикистон номзадии пешвои миллат эмомалӣ раҳмон пешниҳод шуда буд. Он аз тарафи тамоми аъзоёни иттифоқҳои касабаи ҷумҳурии тоҷикистон қабул шуд. дар доираи вохӯриҳои пеш аз интихоботи дар толори иттифоқи касабаи вилоят вохӯрӣ бо шахси боэътимод номзад ба мансаби президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат эмомалӣ раҳмон ва дигар намояндагони ниҳодҳои давлатӣ доира гардид. абдухалил ғафурзода ректори академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон сухан намуда аз дастовардҳои истиқлолият баромадан аз буҳрони иқтисодиву иҷтимоии замони ҷанги шаҳравандӣ бунёди роҳҳои мошингар таъмини амнияти энергетикӣ ки бо сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ба даст омадааст ҳарф зад. ӯ таъкид намуд ки тинҷиву оромии сулҳу суботи кишварро мисли гавҳаре ки чашм бояд қадр кунем ва нигоҳ дорем. ӯ аз замони ҷанги шаҳрвандӣ ёдрас шуда изҳор дошт ки давоми ҷанги бародаркуш зиёда аз 1 миллион нафар гуреза ва 100 000 нафар ҷавонон кушта шуданд, 150 000 нафар кӯдакон ятим монанд. дар идомаи суҳбат абдухалил ғафурзода шахси боэътимоди номзад ба мансаби президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат эмомалӣ раҳмон ба бунёди роҳҳо ҳарф зада аз воқеаҳое ки ба чашм дидааст нақл кард. ҳамкори мо буд, гуфт бародари азиз ман коркуни деву ҳастанд, яъне роҳсоз ҳастанд. аз душанбе то бадахшон гуфт 3-4 рӯз меомадем. мо як бисёр одат дорем, гуфт ки ҳамун ҷасадора куҷое ки вафот накунанд ба бадахшон мебарем. шабу рӯз як ҳафтаам гуфт бо хару асп аҳбаи хабуробода аз Сағирдашт пиёда ҷасадоро дар хару асп бор карда гуфт мо ба бадахшон меовардем. бисёр як ҳолати душвор. лекин имрӯз шукронаи истиқлолият, шукронаи давлатдории миллии мо, шукронаи ташаббусҳои созандаву бунёдкоронаи пешвои муаззами миллат аст ки мо 10 соата дар бадахшон шудем. ректори академияи идоракунии давлатӣ назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон абдухалил ғафурзода аз мушкилоту муваффақиятҳои муҳоҷирати меҳнатӣ ҳарф зада таъкид дошт ки солҳои қабл агар 1 миллион 200 000 нафар муҳоҷир ба қайд гирифта шуда бошад, ин нишондиҳанда дар соли равон ба 520 000 нафар рафтааст. ин аз он шаҳодат медиҳад ки дар кишвар ҷойҳои нави корӣ зиёд гардида сатҳи зиндагии мардум низ беҳтар шудааст. дар идомаи суҳбат аз пешрафти соҳаи маориф сухан карда таъкид дошт ки шарту шароит барои таҳсили ҷавонон дар донишгоҳҳои кишвар фароҳам буда имтиёзҳои зиёд низ фароҳам аст. баромадкунанда ба ғайр аз рушду пешрафти соҳаҳои мухталифи кишвар инчунин ҳодисаҳои сиёсии чанд соли охирро низ ба ҳозирин ёдрас намуд. соли 2015 4 сентябр генерал Назарзода Ҳоҷи Ҳалим ба издиҳоми ҳарбӣ, яъне ба вайни переворот даст зад кун. хостан кортежи ҳукуматиро вақте ки ҷоноб Олӣ аз Хитой бармегашт дар паворти аэропорт торумор кунанд. телевизион да бояд ҳуҷум мекарданд. 2000 солдата яроқ дода дар шаҳр ва 4000 дигар берун аз шаҳр ба табаддулоти ҳарбӣ тайёрӣ диданд. ва вақте як донишҷӯ ба ман савол дод ки устоди муҳтарам, Ҳоҷи Ҳалим 64 мошини хориҷӣ доштааст, 2 сета дом доштааст, фермаи мурғ доштааст, заводи хлеб доштааст, инқадар галаи асфу подаи гов доштааст, чӣ ба ин кора кард? гуфтам ба он хотир кард ки вай миллион доштааст, миллиард мехостааст, вай ҳукумат мехостааст. ҳамчунин мисолҳо аз сафарҳои президенти кишвар ба аврупо ва дигар давлатҳои ҷаҳон нақл карда шуд. Бурҳониддин Раббонӣ гуфтааст ки агар Афғонистон ба монанди президенти Тоҷикистон роҳбар медошт, бешубҳа тинҷӣ дар кишвари афғон таъмин мешуд. гуфта шуд ки аввалин маротиба калимаи пешворо Раббонӣ иброз намудааст. ӯ ҳамчунин аз сафари ғайрирасмии Аҳмадшоҳи Масъуд ба Тоҷикистон ҳарф зад. ва дуюм вақте ки мега ки дар Тоҷикистон меган ҷанги байни коммунистҳо ва мусулмонҳо аст, ҷаноби Олӣ мега ки як бор Тоҷикистон биёед, ман ҳечӣ намегӯям. ва ғайри расмӣ Аҳмадшоҳи Масъуд ба Тоҷикистон мебиёяд. вақте ки ҳамин абеда мерасад, баъд ҳамин кортежа мега ки рост қозиёт ҳайкунед, дар рӯпарои чойхонаи роҳат идораи муфтиёт аст. ҳамин мебаранд ки азон метан. баъд мардум давида таҳорат кардаса, баъд як таниташа мега ки ин масҷида нав ба хотири ман кушода, ки меган ин 300 сола масҷиди Ҳоҷи Ёқуб аст. اینجا میگه ما نماز میخونیم. خیلی تعجب میشود، پیشینه میخوند، میاد خطی جناب ولی وخوری میکند. سیاستمدارا بسیار دورندش میشن. در این مسئله دم نمیزنند.
بعد از خوراک خوردن کمتر استراحت میکنن نماز عصر میشن. جناب ولی صاحب میگه که مسجد سروسیو برایشن برای رزیدنسی حکومتی ده رو پروی دانشگاه طبی. بعد اونجا میبرن از اون میگن این مسجد به خاطر ما شده. میگن نه این مسجد 200 ساله مسجده. میگن ما اینجا نماز میخونیم با نام مسجد سری آسیاب که وقت یه آسیاب بودگی حکومت پوچویده. بعد در تعجب میشود و فردا نماز بوم دادن میگن مولانا یعقوب چرخی برایشن. جناب وقتی که مولانا یعقوب چرخی میبرن میبینن که خیلی مردم سوندن نماز و میگه چی ده هست. میگه اینجا میگه مولانا یعقوب چرخی یکی ای پیرامون نقشبندیه بهاءالدین بلاگردان نقشبند همنشینی عبدالرحمن جامی عصر 14 ای بخارا با همین توبه شهر دوشنبه ملک ایسور اومدگه همینجا ده مدرسهش این بینای کنگی مدرسهش این میگه آرامگاه شده. بعد از اینجا گشته میره میگه از همین روز و همین ساعت دقیقه برای اپوزیسیا توجیه مبلغ گذاری قطعی هم من کرده شد. дар идомаи сухан гуфта шуд ки бояд ҳар як шаҳрванди кишвар ба номзади арзандаи хеш баҳри пешрафту шукуфои кишвар овоз диҳад. раиси федератсияи иттифоқи касабаи мустақили Тоҷикистон Исмоил Файзизода ва дигар намояндагони мақомоти давлатӣ низ ибрози назар намуда аз дастоварду муваффақиятҳои Тоҷикистон дар давоми 29 соли охир суханронӣ намуданд. гузориши Саид Мухтори Саиданвар, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ Хабар.